ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Хонатеже, мардуми ютуб, мардуми дураи ватан ва мардуми хонахар. Имрӯз 4 мартаи соли 2025 шумо дар канали Хонатеже қарор дорем. Дӯстони азиз, навора бо диққат то охир гӯш кунед. Адресҳоро гӯш кунед ки мо чӣ мегем, чӣ хел адрес метавонед шумо да тамошо кунед. ва дӯстон барои реклама ҳатман муроҷиат бикунед. Шумо дорои замин, мошин, хона, квартира ягон молу маҳсулоти фурӯшӣ бошед, агар дар WhatsApp мо роӣ кунед, муроҷиат кунед. Наворои бадна дар YouTube, TikTok, Instagram рекламаш мекунем, фурӯшта мегузорем. Дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшта гузошта кортона тамом мекунем иншоалло. ирӯза наворда дӯстон бовар кунед, як хато накунам 14 та ёки 15 та хона ҳастай. То охир фақат тамошо кунед. наворда лайкҳоро биҷиқен. дар баробари тамошо кардани навори Хонатеже лайкҳоро дариқ надорен. подписатсия кунен. подписатсия кардан ҳам зангулаша васия кунен. вақте ки ман навор кардам SMS шумода меравад дӯстон. навора сар мекунем. якумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигиай дӯстон. нигоҳ кунед да. дар ноҳияи Хуросон, деҳаи Чиқилакда қарор дорад. хона дорои 6 сотих замин. анами хонаи барак. чӣ хел мебинен? 3 дар хона дора, савдо мешавад. срочна об светшам ҳастай дӯстон. нархи хонара арзон мондан ки срочна сум дар корай 76 000 сомонияй. дар WhatsAppшон нависонен. бисёре омада менависа ки амира я бор реклама кардем. амини номероро мақсад кор накеста дар WhatsAppшон муроҷиат кунед. бания калидори даруна. мактаб 1 километр. магазин қариб. алишам ба мошин молҳола мешава. занг зарен. дуюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Хуросон. хонаи назди ҳавлигиай дӯстон. заминӣ. ноҳияи Хуросон, деҳаи Меҳнат. анами коттедж. хоб Меҳнат номи пешинаш ба фикрам ки Рассвет меган. бания калидор дора. об свет дора. мактаб, масҷид, балниса ҳастай. ино мега дар наздикишай. хонара чӣ хеле ки дар видео дидасен ҳамин ҳолат мақсад ҳамин состояние қарор дора. хоб хона аз роҳ 200 метр дуртарда қарор дорад. конкретно харидоро занг занен, марҳамат кунен. хоб бемор доштем ва аз ҳамин сабаб камтар қарздор шидем. сабаби саводо кардани хона супоридани қарзмон. хона бо хишти пухта бардоштагӣ, ремонтошам замонавӣ кардагӣ. срочна фурӯшӣ мақсад бо нархи 240 000 сомонӣ. ҳаррӯза дӯстон бовар мекунен. хоб 65-70-75% мардуми мо дар ҳамин канали мо меҳмон ҳастанд. чӣ хеле ки шумо якум бор шуморо тамошо кардем. ҳамин хел нафаро мисол ҳаррӯза меҳмон ҳастен. фақат нафарое ки нав канали мо дар омаден, агар шумо хонахар бошен, квартирахар бошен, заминхар бошен, дар канал подписатсия кунед. мода бисёр роӣ мекунанд. чӣ хеле ки ҳамин роӣ карданд. мо навораи бадна фурӯшта рекламада мегузорем дӯстон азиз. фақат дар баробари тамошои навор лайка, поддержкаро фуромӯш накунед. ҳамин чӣ меҳнатҳое ки мо баҳри шумо мекунем, ҳамаш ба хотири шумоҳай дӯстон. хулас ҳамин хели гапҳо. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. анаи хона дар Душанбе ҳай, дар Лучоп қарор дорад. нигоҳ кунед ака. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ дар шаҳри Душанбе, дар ноҳияи Сино ва дар маҳаллаи Лучоб қарор дорад. хонае мебинед обши ҳамин 6 сотих замин дорад ва 3 дар хона кардагӣ. срочна фурӯшӣ фурӯхта мешавад. пушти фермада мега. маҳаллаи Лучоб пушти фермада қарор дорад. кухни бания дар дарунаш қарор дорад. гирди хона маҳкам кардагӣ. оиди ҳуҷҷатҳо боша агар техпаспорт дора мега. об свет доимӣ ҳастай. дар наздикии хонамон масҷид, беморхона ва мактаб
ҳастай мега ремонти хонамон миёна ҳай 550,000 сум нархи хона дӯстон. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хобанаи хонае мебинен срочна фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Шоҳмансур Каратагинский кӯчада қарор дорад. хоб 7 сотих замин масоҳат 9 дар хона масоҳати 540 метри квадратӣ 7 сотиха 9 дар хона обши 540 метри квадратӣ хона замонавӣ тамоми шароито барои зиндагӣ кардан муҳайё шудагиай. хулас чӣ қадари таъриф кунем ба таъриф арзанда нархшам неки нархи нормал ёхӣ 2,450,000 сомонӣ ба доллар 220,000 доллари амрикоӣ. хоб хона чӣ хел мебинен замонавӣ кардагӣ. нафарое ки шароити ҳамихели хонаҳоро харидорӣ дорен ина марамат занг занен муомила кунем гирен анами хона бибинен ҳамин дӯстон азиз. панҷумин хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ кардан дар ноҳияи Қумсангир дуҳуҷрага масоҳати 23 сотих замин хоб 15 дарозиш мега 4 барш 23 сотих хоб сохтмони нав мега дивол қатӣ лои 4.5 ба 3 наздикишта мактаб дора беморхона дора масҷид дора ва ҳуҷҷатош боша қарору сертификат дора холи девол мошини Opel Astra G караванам боша мега алиш мекунем мақсад қабул мешава. нархи хона 70,000 сомонӣ дар амиҷа қарор дорад дӯстон. марамат худтон боз муомила кунен маъқул боша бигиренш. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. 2 дар хона 51,5 метри квадратӣ 6 ошёна бо ремонти замонавӣ новостройка хоб ноҳияи Рӯдакӣ повороти Ленинграда қарор дорад. сон хонара нав ремонти фасонш кардиян срочна савдо бояд шава. нархи квартира боша агар 445,000 сомонӣ мега. маълумоти пурра рақамҳои 4646 дастӣ ёки ватсапшонам 4646 ба 970 ҳозир занг бизанен аз номи канали ютуби мо муроҷиат бикунен. худо хоҳад бо ягон муомилаи нормали шумода мекунам. духонагаи мақсад масоҳати калон ремонти замонавӣ шудагӣ 445,000 сомонӣ мега. марамат дӯстон маъқултон боша агар занг зада бихаренаш. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Рӯдакӣ қарор дорад. ҷамоати Чоргултепа деҳаи Шурчашмада қарор дорад дӯстон азиз. 6 сотих замин масоҳат 3 дар хона дорад. ана ҳами зданияда хонамон қарор дорад дӯстон азиз. хоб нарх 180,000 сомонӣ. адресора гӯш кунен ака. 6 сотиха 3 хонага дуташ ремонт дорад ва ҳавзи обгирӣ 10 тонага дора. хоб фермаш мега 13 ба 18 дуэтажа ба тамоми шароитош нигоҳ кунед. фермаи калонам доштааст барои молҳол кардан. шароитош созай мега балниса дора мактаб дора наздикишда. нарх 180,000 сомонӣ мегем. муомилаи созам карда мешавад. ина овуш дӯстон. хулас маъқултон боша агар метавонен ҳозир занг бизанен боз маълумоти пурраша бигирен. лайкҳоро монен дӯстон азиз. ҳамин чӣ қадар лайкҳо қатӣ поддержка кунен. ҳамин хонаҳои арзон баъд аз мо умед кунен. фақат як лайк чай меҷиқиш тамом. изо накашен лайкҳоро монен бача азиз.
мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки назди ҳавлигӣ дар ноҳияи ҳамадонӣ Мир Саид Алӣ, деҳаи Меҳнатобод, ноҳияи ҳамадонида қарор дорад. ишам 6 сотиқ замин масоҳат ва 3 дар хона кардагӣ. нигоҳ кунед ҳавлира ҳама сабзай. баҳор омад. хоб нарх бошад 280,000 сомонӣ. адресора гӯшкинака. хона кай сохтагӣ, чӣ хелай, даки ҷояй, чӣ баҳай мегем тунам. хонара мега соли 2018 сохтагӣ, ғишти лои қатъӣ шудагӣ, документ надорад. дӯстон азиз, мутаассифона агар хонахар пайдо шава документаш мекунем. хулас без камбудӣ. ами касе ки мехара ина марамад ма харидорам бугӯ, ҳуҷҷат мекуна, ба номон мегзаронаш. агар ки харидор пайдо шава документ мекунем. мактаб масҷид наздикӣ. хоб водопровод дорад, дигаро ҳам ҳастай, об меравад, свет ҳастай. 280,000 ватсапшона муроҷиат бикунем. дӯстон азиз, мегзарем ба нуҳумин замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гулпарвар, тарафи Пахтакорда қарор дорад. 2,6 сотиқ замин масоҳат, гирдаш маҳкам, фундаментҳо барои хонаҳо рехтагӣ тайёракай, об свет дора. нархи замин бо муомила, нархш бо маслиҳат. хулас рақамҳои 72 занг занен. бигӯем ки номероро аз канали Сауду ТВ гирифтем. медонем бачаҳо, ҳозир дар канали Хона ТЖ ҳай, не ки кадометон харидорӣ кардани ҳастен, прямои занг мезанем, мегӯем ки ман номерота аз канали Сауду ТВ гирифтам. ака худаш хид мекунад. бача азиз, нарх бо маслиҳат, Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, кӯчаи Гулпарвар. марамад маълумоти бештарша худотон боз занг зада бигирен. фақат аз номи канали мо занг занен, худо хоҳад арзонтон мекунад. бо мегзарем ба даҳумин хонаи фурӯшӣ. ин хонара бинен. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, назди ҳавлигӣ участкаш калонай. шаҳраки Шарора, маҳаллаи Уртабуз, Ганҷрез. 8 сотиқ замин, 4 дар хона дора. хонара бинен чӣ хел зур кардагиай. неки мақсад нархшамо қа қимати бад нестай. хонаҳо 5x4 ва 5x3. 3 дар хонаш мега ремонт, якташ беремонт. мактаб 100 метр дурай аяхона мега. пишти хонаи бурой то 100 ҳисоб мекунӣ, хонада мактаба мерасӣ. бунгоҳи тиббӣ дар пеши хона қарор дорад. документҳо 100% ҳай, об дора, свет чӣ хеле ки соҳиб мулк қайд кард, светш мега постоянӣ ҳастай. муомилаи созам карда мешава. нархи хона 250,000 сомонӣ. касоне ки дар 250,000 сомон ҳамин хонаро харидорӣ кардани ҳастен, ина пожалуйста аз номи канали ютуби Сауду ТВ или Хона ТЖ салом барасонем. бача азиз, хоб масъалаи лайкҳо чӣ хеле шид? лайкҳоро монден, намонден, чандум лайка заден? хоб чӣ қадар мешава навораи моро тамошо мекунед? ҳатман фикротонро нависонда монед. ҳамин фикрҳои шумо, мисол мо аз рӯи фикрҳои шумо далшинавор мекунем. сон мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ. чашмаро бинен. вақти чашмаро диден овастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе. нигоҳ кунеда, нархшам зур не ки арзон накай. дар шаҳри Душанбе 3 дар хона 2 сотиқ замин масоҳат. рақамҳои 51 ахириш ватсап шай. хоб калидор баня кухни дора. хоб шаҳри Душанбе, Гулбуттада қарор дорад. дачаҳои Маҳмуд, гирдаш маҳкам, об свет дора. ҳуҷҷатҳо 100%. ба сумми тоҷикӣ 255,000 сомонӣ, ба сумми русӣ рубл 2,120,000 рубли русӣ. ёк неда бача азиз, 255,000 сомонӣ арзониш кардан ки касоне ки харидорӣ кардани ҳастен, ина марамад занг занен аз номи канали мо. хоб ремонтҳошам чӣ хел ки дар видео дидастем, бад нест, хушроак кардагӣ ба нархи худ арзанда. хуласи гап, маълумоти пурраша метонен занг зада маслиҳатка бигирен.
номерҳои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунед, реклама ка фурӯшта мегузорем. Нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен. Фақат дар WhatsApp нависонед, навори байна эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. Лайкҳоро монен, максимални подписатсия кунед. Зиндаву сарбаланд бошед инсони азиз.